Бинандагони азиз, салом. Айни ҳол мо қарор дорем дар 55 километраи шоҳроҳи Душанбе-Хуҷанд ва имрӯз тасмим гирифтем то барои шумо як барномаи хубу диданӣ аз дараи афсонавии Сиёма омода намоем. Ан ҳамин нуқтае ки мо қарор дорем саргаҳи дараи Сиёма ба ҳисоб меравад ва дар ан ҳамин пасманзари ман мавқее ҳаст ки дарёи Варзоб бо дарёи Сиёма ҳамроҳ мешавад. Имрӯз дар барнома моро олимон аз Институти ботаника, физиология ва генетикаи растании Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҳамроҳӣ мекунанд ва мо умед дорем ки бо маълумотҳои илмие ки то имрӯз доир ба мавқеи Сиёма дастрас ҳастанд барои шумо маълумот хоҳем дод. Ва ана ҳамин арчае ки дар паси ман ҳаст, олимон гуфтанд ки ин арча хоси Америкаи Ҷанубӣ ҳаст ва аз он ҷо ба ин ҷо оварда шудааст, албатта, ва ба гурӯҳи дарахтҳои азимҷусса дохил мешавад. Яъне яке аз калонтарин дарахтоне ки дар рӯи дунё номнавис шудааст аз оилаи ана ҳамин гуна арчаҳо мебошад. Бинандагони азиз, хотиррасон менамоем ки соли 2001 вақте ки дар кишвари Амрико озмуни байналмилалӣ бобати обҳои ошомиданӣ баргузор мегардад, ана ҳамин оби дарёи Сиёма дар қатори 10 номгӯи беҳтарини обҳои ҷаҳони имрӯза шинохта мешавад. Яъне бояд гӯям ки ин об яке аз нодиртарин обҳои рӯизаминӣ барои саломатии инсон ба ҳисоб меравад ва мо бо олимон бобати гиёҳҳои шифобахш, табиати ин ҷо ҳамсӯҳбат мешавем. Сиёма яке аз мавзеъҳои афсонавии дараи Варзоб буда, дар қисми ҷанубии қаторкӯҳи Ҳисор ҷойгир шудааст ки дарозии он аз ғарб ба шарқ 22 километр мебошад. Дар ин минтақа дорои бои растаниҳои шифобахш, эндемикӣ, нодир ва дар китоби сурх дохил шуда мебошад ки дар ин минтақа зиёда аз 500 намуд растаниҳои гуногун аз оилаҳои гуногун месабзад ки бойтарини ин оилаҳо оилаҳои лабгулону лабиата, баъд лубёгулону мураккабгулон ва дигар амсоли ин оилаҳо месабзад ки зиёда аз 220 авлоду қариб 60 оила мавҷуд аст дар ин минтақа. Тамоми ҳамин авлодҳо омӯхта шудагианд? Қариб ки не, ҳамаи авлодҳо дар ин минтақа омӯхта нашудааст. Таркиби систематикии ин оилаҳо дар ин ҷа хушрӯ омӯхта шудааст, не ки аз ҷиҳати таркиби шифоӣ, баъд таркиби химиёвию баъд дигар корҳое ки вобаста ба растаниҳои шифобахш бояд кунанд, ин минтақа нағз омӯхта шудагӣ нестанд. Яъне ки кор идома дорад? Кор идома дорад, корҳо идома дорад. третичный флора. Яъне боқимондаи яхбандии боқимондаи ва сеюм баъди яхбастаи шимолӣ яхбастаи вай шудааст. После третьего ледникового периода. Ин ҳамаи ҳамин растаниҳое ки дар ҷо мебуранд, ин ҳамаи ҳамин остаток ҳамин третичный флора. Растании поёниам бо вай дигар баъд вай мумкин бадтар ба қисми байн надорад. Вай қисми поёндаму, қисми байндаму, қисми болодам ҳамин растаниҳое ки ҳама ҳамин минтақаҳои Тоҷикистонро мебурояд, ин ҳамин баъди яхбастаи сеюм, яхбандии сеюм ҳаминҷо мондагӣ ҳаст. Тамоми ҳамин растаниҳои Тоҷикистон ҳастанд? Не, тамоми растаниҳо ва растаниҳо ҳаст ки мисол баъд омадагӣ ҳастанд, растаниҳое ки мисол аз дигар ҷо мисол мигратсия карда омадагӣ ҳастанд ё дар таркиби флораи Тоҷикистон дохил мешаванд, не ки асосан ҳамин растаниҳо мисол монанди писта, бодом, манҷа фарк, арчаҳое ки ҳастанд, ино ҳама баъди ҳамин яхбандии сеюм дар ҳамин. Бинандагони азиз, бино ба иттилое ки айни ҳол олимон доданд, дар ҳамин минтақа танҳо аз намуди настаран беш аз 20 намуд мерӯяд. Яъне ки онҳо ҷисман калонтар ҳастанд, хурдтар ҳастанд ва дар ҳар куҷо ҷой доранд. Қисмати онҳо дар ҳамворӣ, қисмате дар домани санг, қисмате дар бағали санг ва ҳар куҷое ки масалан имкон пайдо шудааст онҳо рӯиданд. Ва ҳамзамон намунаи зиёди гиёҳҳои шифобахше ҳаст ки қисмати бештари онҳо шояд ҳоло омӯхта нашуда бошад. Зеро мо дар ҳар як қадам инҷо намунаи зиёди гиёҳҳоро шоҳид мегардем ки инҷо рӯидаанд ва албатта бо гузашти вақт, бо имконияти бештар фароҳам омадан барои олимон, ҳар як аз ҳамин гиёҳ омӯхта мешавад ва дар зиндагӣ барои мо баҳри истифода имкон пайдо мешавад. Минтақаи Сиёма дорои бои растаниҳои эндемикӣ буда. Яке аз намояндагони эндемикӣ ин дара ин скутулярия ҳисарика мебошад, ки фақат дар ҳамин минтақаи Ҳисор, қаторкӯҳи Ҳисор мебурояд, ки дар ҷойҳои махсуси ҳамин хеле сангин ҳамин растанӣ мебурояд. Аз оилаи лабгулон авлоди скутулярия мегӯянд, скутулярия ҳисарика, ки растанӣ шифобахш мебошад, ки барои касалиҳои гуногун дар ин мардуми ҳамин минтақа истифода мебаранд. Инчунин дараи Сиёма дорои зиёда аз 50 намуди растаниҳои эндемикӣ мебошад. Яке аз намояндагонашон ин тулипа престанс, баъд вай ферула виолатсия, ки дар ин ҷо бисёр зиёд вомехӯранд, баъд намояндагони алиум стипитатум, ки ба китоби сурх дохил кардаги ҳастанд, дар ин минтақа зиёд мебарад, алиум розинорум, ки сиалаф мардум зиёд истифода мебаранд, дар ин минтақа зиёд рушд мекунанд ва яке аз маконҳои бойтарини ҳамин авлодҳо, ҳамин намудҳо дар ҳамин махсус дар ҳамин дараи Сиёма мебошад. Баъзе намояндагони бисёри намудҳо фақат дар ҳамин дараи Сиёма, дараи Варзоб вомехӯранд, ки дар ягон гӯшаи дунё ин растаниҳо дида намешавад. Ба монанди мо аз авлоди зуфо мегӯям, нипета титантум мегӯянд, ки фақат дар ҳамин минтақаи Варзоб дар як ду дарачаҳои майда ки мебурад, ки дар дигар ягон ҷо ин растанӣ во намехӯрад. Хеле нодир ҳастанд, хеле камёб ҳастанд. Дар ҳамин дараи Сиёма 5 намуди ферула рушд ва инкишоф меёбад. Намудҳое ки дар ин ҷо аз ҳама зиёд вомехӯрад ферула кӯҳистаника. Чӣ хеле ки ина дар навор мебинем, ин ферула кӯҳистаника мебошад. Ферула кӯҳистаника ҳамчун хӯроки чорво вақте ки зимистон, фасли зимистон мешавад, ина хушк карда ба чорво медиҳанд. Инчунин дар соҳаи доруворӣ хеле хуб истифода мебаранд ферула кӯҳистаникаро. Гиёҳҳои шифобахш ва гиёҳҳои худрӯе ки масалан дар ин кӯҳистони баланд хеле нодир ҳастанду хеле ин кӯҳистонро зебо мекунанд, як намуд оилаҳои гиёҳҳои ғизоӣ низ ин ҷо мерӯянд. Масалан дар назди ман вай аст, пиёзи анзур аст ва пиёзи анзурро шумо хуб медонед ки дар хоҷагӣ чӣ гуна истифода бурда мешавад ва ҳамеша мо чӣ дар фасли баҳор ва чӣ дар фасли тирамоҳ ба ин пиёз ниёз дорем. Чуне дар аввали барнома зикр намудем, оби дарёи Сиёма яке аз нодиртарин обҳо ҳисоб меёбад ва олимон мегӯянд, ки яке аз сарчашмаҳои оне ки ин об бисёр нодир аст, он аст ки саргаҳи ҳамин об прияхҳо ҳастанд, яъне ки прияхҳое ҳастанд, ки ягон олудагие ба чангу хок ё ки ба ягон моеъҳои дигар надоранд. Ва чун шумо инҷо мебинед, дар ҳамин дараи хурде ки аз инҷо ҷорӣ мешавад як об ё ки як ҷӯйбор об, прияхҳо намудор ҳастанд ва дар болои ана ҳамин кӯҳ кӯле ҳаст, ки аз як гӯшаи он ана ҳамин об ҷорӣ мешавад ва то поён яхбандӣ сурат мегирад. Ҳамзамон бояд бигӯям, ки оби дарёи Сиёма тамоми 4 фасли сол ана ҳамин гуна шаффоф, тоза ва бегарду чанг аст. Яке аз қисматҳои омӯзиши гуногунии биологӣ дар бахши ботаника ин омӯхтани гуногунии биологӣ дар асоси флораи дараи Сиёма мебошад, ки дар асоси ҷамъоварӣ ва омӯзиши гуногунии биологӣ барои муайян кардани растаниҳо ҳамчун намуна мо растаниро дар намуди гербария ҷамъоварӣ мекунем. Гербария худаш маънои калимаи юнонӣ буда, алафи хушк карда шуда мебошад. Ҳербо алаф, яъне растаниро мо дар намуди алаф гербария карда, аз он дар намуди гул, реша ва пояҳои бутуне, ки аз он дар он растанӣ фаъолият дорад, дар намуди гербария хушк карда онро ба муддати 2 ҳафта дар соя хушк мекунем. Пас он баъд аз хушк кардан оиди омӯзиши гуногуни биологии намуд ба оила, род, ба оила, авлод ва намуди растании хос онро муайян карда дар институти ботаника, физиология ва генетикаи растаниҳо, ки маҳз ба омӯзиши растаниҳо кор ва фаъолият дорад, дар захираи гербария онро месупорем. Дараи Сиёма дарае мебошад, ки хеле гуногунии биологии бою рангин дорад. Дар ин ҷо дарахту бутаҳои гуногун мерӯянд, аз он ҷумла фарқ, арчаи туркистонӣ, арчаи зарафшонӣ ва инчунин чормағз, яъне югланс, регел дида мешаванд. Дар ин ҷо дарахтони мевадиҳанда олуча, себ, нок, чормағз, дулона, зирг ва ғайраҳо дида мешаванд, ки меваи онҳо аслан хӯроки ҳайвоноти ёбоӣ ва ҳайвоноти кӯҳӣ мешаванд. Дар дараи Сиёма ғайр аз растаниҳои дараҷаи олӣ, инчунин растаниҳои дараҷаи паст низ омӯхта шудаанд. Ба ақидаи олимон, дар дараи Сиёма ва дараи Варзоб зиёда аз 300 намуди обсабзҳо омӯхта шудаанд, ки онҳоро ба шӯъбаҳои гуногун ҷудо кардаанд. Аз ҷумла шӯъбаи обсабзҳои бацилларофита, яъне обсабзҳои диатомӣ ва обсабзҳои сабз, обсабзҳои кабуду сабз, ҳамаи ин 300 намудро ба ин шӯъбаҳо гурӯҳбандӣ кардаанд. Барои муайян кардани обсабзҳо, обсабзҳоро дар қуттиҳои махсуси 0,5 то 1 литра обсабзҳоро, яъне аз об ҷамъ намуда, сипас онҳоро дар коғазча номгузорӣ карда, коғазчаро дар он қуттиҳо мечаспонем ва дар он ҷо бояд қайд намуд, ки обсабзҳоро аз кадом минтақа ҷамъоварӣ кардем, аз кадом об, ва туршии обро ба назар мегирем, pH-и обро ба назар мегирем, хоб градуси обро ба назар мегирем. Ҳамаи онҳоро дар рӯзнома, яъне дар дафтарчаамон қайд мекунем. Сипас вақте ки он обсабзҳоро мо дар қуттиҳо ҷамъоварӣ менамоем, фавран ё дар зери микроскоп мебинем, ё ин ки онҳоро бо формалин, бо формалини 2,4% омехта намуда, ба қадре илова намуда онҳоро нигоҳ медорем. Асосан обсабзҳои диатомиро бо формалин нигоҳ медорем, барое ки обсабзҳои сабз ва обсабзҳои кабуду сабз инҳо хубтар мешуд, ки дар зери микроскоп тезтар мушоҳида намоем. Барое ки таркиби, яъне сохти ҳуҷайраи онҳо вақте ки онҳо зиёд меистанд, вайрон мешавад. Ана обсабзҳои диатомӣ бошад, дертар вайрон мешаванд, барое ки ҷилди онҳо аз силитсий иборат аст ва онҳо хеле пӯсти мустаҳкамтар доранд. Ва обсабзҳо асосан дар обҳо, яъне ҳамин обсабзҳои диатомӣ на танҳо дар обҳо, балки дар ҷойҳои намнок, танаи сангҳо, хок ва дар ҷинсҳои кӯҳӣ низ, яъне дар ҷойҳое ки нам аст, дар он ҷо мушоҳида карда мешавад. Намунаи растаниҳои оилаи ламиатсия инҳо яке аз растаниҳои маъмул ба ҳисоб рафта, аз онҳо ориганум титантум, зизифра тенор, тимус, драгоселиум ва ғайраҳо мебошанд, ки ин растаниҳо метавонанд гуногунии флораи дараи Сиёмаро зиёд карда, хусусияти чӣ хеле ки қайд кардем, хусусиятҳои дорувории онҳоро ба назар гирифта, дар натиҷаи экспедитсияҳои саҳроӣ мо ба омӯзиши гуногунии онҳо машғул ҳастем. Дар натиҷа мо гуногунии ин дараро омӯхта, вобаста ба хусусиятҳои шифоию табобатии ин растаниҳо онҳоро ҳам дар намуди гербария, яъне ҳамчун растании хушккардашуда ҷамъоварӣ менамоем ва онҳоро инчунин барои ҳамчун ба сифати дору, ҳамчун ба сифати дорувору истифода бурдан дар соҳаи тиб метавонем аз гули ин растаниҳо, барги растаниҳо ва баргу пояи обдори онҳоро ки ҷамъоварӣ мекунем, метавонем онҳоро ҳамчун растании доруворӣ дар соҳаи доруворӣ. Манзараи ин ҷо хело зебо ва диққатҷалбкунанда буда, шахс бо дидани ин манзара ба худ як илҳоми тоза бахшида, дар соҳаи илм мехоҳад, ки ҳамаи ин гуногунии флоравии ин дара омӯхта шуда, мавриди истифода қарор дода шавад. Дараи Сиёма низ монанди дигар дараҳои қаторкӯҳи Ҳисор вобаста аз баландӣ флораам низ тағйир меёбад. Яъне ки дар қисми ҷанубӣ бошад, растаниҳои бисёр растаниҳое ки ксерофитӣ ҳастанд, яъне ки оба кам дӯст медоранд, дар қисми ҷанубӣ бисёр вомехӯрад. Дар қисми шимолӣ бошад, нисбатан растаниҳои мезофитӣ ҳастанд, ки обдӯстдор, яъне ки бисёртар ҳамин растаниҳо дар он ҷо вомехӯрад. Вобаста аз баландӣ бошад, агар дар дараи Сиёма, дар дараи Сиёма, қисми поёни Сиёма, ин растаниҳои типи набототи шибляк вомехӯрад, ки бисёртар бодом, баъд фарки туркистонию дигар растаниҳое, ки ҳамин вобаста ба ҳамин типи наботот мансуб ҳастанд, дар он ҷо ҳамин растаниҳо вомехӯрад. Дар қисми мубайнии ҳамин дара типи набототи сиёҳҷангал вомехӯрад, ки намояндагони асосии инҳо ва ҳастанд фарки туркистонӣ, баъд чормағзу, инчунин бисёр намудҳои дулонаву себу ва ғайраҳо дар ин минтақа вомехӯранд. Бинандагони азиз, ҳамин тариқ мо оҳиста оҳиста то қисмати мобайнии дараи Сиёма омадем ва ҳар қадаре ки омадем, гуногунии биологиро дарк кардем. Яъне дар қисмати поёнӣ растаниҳои дигар, дарахтзорҳои дигар, сангу чӯбу гиёҳҳои дигарро дидем ва ҳар қадар боло омадем, ҳамин табиат дигаргун шуд. Яъне ин дара як дарае ҳаст хеле афсонавӣ ва макони бисёр хубе барои сайёҳӣ, зеро табиати зебову диданӣ дорад. Ва беҳтар он ки ин минтақа нисбат ба дигар минтақаҳо каме ҳифз ҳам шудааст, зеро гиёҳҳо ҳамон гунае ки масалан дар рӯи табиат ҳастанд, ҳамон гуна боқӣ мондаанд, ҳарчанд ки қисмате аз онҳо ҳамчун гиёҳи ғизоӣ аз ҷониби сокинони минтақа истифода шудааст. Болотар аз ин ҳам ҳамин гуна ҷангалзорҳо бо буттаву арчаҳо домангир шудааст ва қисмати пиряхҳо, ки сарчашмаи дарёи зебои Сиёма мешаванд, ҷой дорад. Гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин гуна табиати биҳиштосоро Тоҷикистони азизи мо дорад ва ҳар яки моро лозим аст то аз ҳамин гуна минтақаҳо дидан бикунем, ин ҷоҳоро ҳифз бикунем, зеро аксари ана ҳамин дарахту гиёҳҳое ки инҷо мондаанд, боқимондаи ана ҳамон табиат ё ки дарахтзори замони яхбастаи сеюм ҳастанд, ки то замони мо омаданд, ки инҳо аз ҷониби олимон хеле нодир дониста мешаванд.